А вазирои муҳтарами ма, куҷое ки президент рава, аяқиб камерада туғрӣ мешаванд барои президента. Ина мо ҳастем, бибинед. Аҳсан ба чунин раисони ҷамоат, роҳбарони шаҳру ноҳия ва пеш аз ҳама мардуми шарифи Тоҷикистон. Ҳамин қадар маблағҳои калон сарф мекунанд, дигар мекунанд, ягон ҷода худашонро реклама намекунанд, мисли баъзан созмонҳои хайриявӣ, ки як қопча ор дод, тамоми дунёда паҳн мекунад. Ман рафтам, тоҷикҳоро кӯмак кардам, ман рафтам, тоҷикҳоро ира кардам. Миллиард миллиард хароҷот карда истоданд, ҳазорҳо муассисаи таълимӣ бунёд карданд, ҳоло садҳо муассисаи томактабӣ бунёд карда истоданд, ҳазорҳо километрро гӯем ки таъмиру таҷдиду муфарш карда истоданд, корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд карда истоданд, ҷойи корӣ барои ҳамватанони худ карда истоданд, лекин таърифкунӣ намекунанд, реклама намекунанд. А вазирои муҳтарами ма, куҷое ки президент рава, аяқиб камерада туғрӣ мешаванд барои президента. Ина мо ҳастем, бибинед. Намекунанд. Дидед, ягон ҷода ягон кас вай кард, анамира ма кардам, анамира вай кардам, кардааст? Не. Дидед нангу номусохе? Дидед ҳисси миллира, худшиносии миллию ватандӯстию ватанпарастӣ ана ҳамин аст.